салому алайкум. Боз як навори дигар аз боғи акаи мақсуд деҳаи Майкатта шаҳри Панҷакент. ин шафтолие ки чемпион ном дорад. ина бинед чӣ хел аз андохтан аз мевая хам шуда ба зӯрӣ дошта истодааст. ана чудо маззи ширин дорад. пухта расид. дар баландӣ аз сатҳи баҳр 1100 метр. меваҳои беҳтарин. ина гиреду хӯред роҳат кунед. инҷа гирем як донашо баркашем кани чӣ қадар мебурад. хайбет дутеша мегирем. Здесь дорогие мои. Дусаду 40 грамм. ин тарозуи 300 килоги барои ҳамин якбора ин хел бармекашад. 240 грамм яктеш. Инашо бинем. инаш 220 грамм. Значит 5-таш 1 кило зиёд. ана бед ҳаминаша як мебинем кани чӣ хел. камтар пухтан ба ҳоле ҳаст. барои ҳамин пӯсташ сал дертар ҷудо шудааст. ҷудо сероб аст. ина ҳам деҳаи мо бисёр хуб медонанд, чунки соли гузашта фурӯхта будем. мана ин сол бо мефурӯшем. бо аввалаш фурӯхтем камтар рӯзи гузашта. обаш бинед мечакад. бай ана ин шафтолиҳои мо. рангашам ранги базеб. ин дарахти 7 сола мебошад. уже баъд аз 2 сол мева куния саркарагӣ буд. мева диҳия падари ин дарахтҳо амаки Киромеддин аз деҳаи ёрӣ 7 сол пеш ман ҳамин дарахтҳоро он кас
خریداری کرده بودم. وقتی که خورد بود پیوندی بود. اوه انا خیلی میوه های بصفت خوشمزه قشه می اندازن اینا. خیلی سلامت باشید.